пайгириҳои мақомоти милитсия баъди содир шудани ду роҳзанӣ дар манзили истиқоматии соҳибкорони шаҳри Истаравшан барои муайян кардани шахсияти ҷинояткорон бобарор анҷомид. 3 нафар ҷавони таҳҷоӣ ки давоми моҳи март шабона дар рӯи ниқоб кашида мусаллаҳ бо чӯбдаста соҳибкоронро дар манзили истиқоматиашон латукуб ва маблағи пулиашонро тасарруф намуданд, оқибат муайян гардида барои чунин кирдор назди қонун ҷавоб медиҳанд. роҳзании соҳибкорон ки моҳҳои феврал ва март дар Истаравшан рух дод, аз изтиробангезтарин ҷиноятҳое маҳсуб меёфт ки барои кушодани он мақомоти милитсияи вилояти Суғд чорабиниҳои оперативиро пурзур намуд. Шахсони номаълуми ниқобпӯши бо чӯбдаста мусаллаҳ дар ду ҳолат шабона соҳибкоронро дар манзили истиқоматиашон латукуб намуда маблағи пулиро ба яғму бурданд. Кистанд ин роҳзанҳо, ки бо лафзи бегона гап мезаданд? Коркардҳои оперативии мақомоти милитсия ба ин савол ҷавоб дода тавонист. Шаҳрвандон Ашуров Парвиз Илҳомович, соли таваллудаш 1991, Бойбутаев Ҷамолиддин Абдурашидович, соли таваллудаш 1993, сокинони ҷамоати деҳоти Зарҳалол деҳаи Суфи Ориф ва Ашуров Анвар Абдуазизович, соли таваллудаш 1993, истиқоматкунандаи кӯчаи Гагарини шаҳри Истаравшан ҳамчун гумонбар дар ҷиноятҳои роҳзанӣ дастгир шуданд. Шумо пешакӣ маълумот доштед ки одам шахси сарватманду хонаши пул дорад, барои ҳамин омадед? Процент медиҳад. Бо фоиз пул медиҳад? Бо фоиз пул медод, барои ҳамин. Шаҳра Мансур Зариф латикуб кардед, ҷои маблағи пулро пурсоништед. Ва одам чӣ гуфтанд ба Мансур Зариф? Баъд гуфтам ман мекушам, мана пулам ҳамин қаҳай чақа бошам намедиҳам, кушод. Чиро кушода? Ама сефи не. ҳар ду ҳолати роҳзанӣ бо маслиҳати пешакӣ сурат гирифтааст. Гумонбарон Парвиз Ашуров ва Ҷамолиддин Бойбутаев санаи 10 феврал дар дили шаб ғайриқонунӣ вориди ҳавлии истиқоматии соҳибкор Зариф Мансуров воқеъ дар ҷамоати деҳоти Зарҳалол гардида бо чӯбдаста номбурдаро латукуб намуда талаби додани маблағ ва 4000 сомонӣ пасандози ӯро ба даст оварда ҷои ҳодисаро тарк мекунанд. Бедор шавам манаҳин гулим оҳанг якта оҳанг скар якта вайкти чизе ки сони хезам ки манам кир будам ки почки зер кирну сони задам ба даромадам. аз даромади муфт ҳавасманд гардида нақшаи роҳзании навбатӣ таҳия мешавад ва ба ҳайати гурӯҳ Анвар Ашуров мепайвандад. Ин иттифоқи сегона санаи 13 март шабона тахминан соати 2:20 дақиқа бо мақсади роҳзанӣ ба ҳавлии истиқоматии соҳибкор Беҳрӯз Каримов воқеъ дар ҷамоати Гули Сурх деҳаи ободии шаҳри Истаравшан омада ӯ ва ҳамсарашро латукуб ва дар натиҷаи кофтуков 14000 сомониро зуран аз онҳо тасарруф менамоянд. баъд ҳама хомӯш шуд, кӯдакон ҳама додгӯӣ кард, хапун лайк кардам, хап шидем, ба ҳам треза шидам ки поён даштем, гуфт поён башидем. Сонима занам ки чӣ бо монтон шумо шаҳр намедоратон мардхо соати 2 шаб бачаҳои тарсони инаш гуфт ки кӯдакои монан залог ба гирифтагӣ монан залай гашта инаш ки мо ба сум дакор гуфти даст шейхи ка мо ба сум дакор гуфт. Ман гуфтам ки сум надорам, ман сумо ҳамаш дасти бобом. Гуфтам ки гашта бобот куҷода гуфт. Хуҷам рафта гуфтам ки гашта ҳамин гапа гуфт. Калити мошин пурсид. Калити мошин пеш телевизор бисода буд, якташ боло месода буд ки калити телевизор гиритон мошина коритон гуфт. Ин давида бурафт мошин ба гашта хай чахвай пула овард. Ман гуфтам пули ман нест, пули ман қарз накунтам, пул метарзам, пули ман нестам ки гашта хест аҷошу пула гирифту салафанҷа кушоду даруни спартивка тиқа кард. аз рӯи ҳодисаҳои роҳзанӣ бо моддаи 249 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст.